донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар ислоҳоти қонунгузорӣ маркази зеҳнӣ гардида, дар соҳаҳои соҳибкорӣ, фаъолияти тиҷоратӣ ва ҳуқуқи байналхалқӣ мутахассис тайёр мекунад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон самараи неки даврони истиқлолият маҳсуб гардида, тӯли мавҷудияташ ба яке аз муассисаҳои бонуфузи илм ва маорифи кишвар табдил ёфт ва имрӯз бо умеди тоза ҷониби ояндаи дурахшон қадамҳои боэътимод мегузорад. донишгоҳ 5 августи соли 1993 таъсис ёфта. ба ҳайси маскани тайёр кардани кадрҳо дар самтҳои ҳуқуқшиносӣ, идоракунӣ, сиёсати дохиливу хориҷӣ, иқтисодиёт, соҳибкорӣ, молия, системаи ахборотӣ, инноватсия, телекоммуникатсия ва дигарон, бо татбиқи технологияҳои пешрафтаи инноватсионӣ кадрҳои соҳибтахассус омода менамояд. имрӯз дар сохтори донишгоҳ 6 факултет, сиёсатшиносӣ ва муносибатҳои байналхалқӣ, инноватсия ва телекоммуникатсия, ҳуқуқшиносӣ, молия ба ҳисобгирӣ ва андоз, бизнес ва идоракунӣ мавҷуд буда, донишҷӯён дар шӯъбаҳои рӯзона ва ғоибона аз рӯи 22 ихтисосҳои замонавӣ ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. имрӯз дар донишгоҳ 3 бинои таълимӣ, китобхонаи илмӣ ва электронӣ, хобгоҳ, 4 нуқтаҳои хӯроки умумӣ, 125 аудиторияҳо, 11 лабораторияҳои таълимӣ, кабинетҳои махсусгардонидашудаи таълимӣ, толорҳои барҳавои маҷлис ба хизмати донишҷӯён вогузор шудаанд. инчунин дар сохтори донишгоҳ имрӯз магистратура, аспирантура, докторантура, маркази омӯзиши забонҳои хориҷӣ, минтақаи таҷрибавию истеҳсолӣ, парки технологӣ, маҷмӯаи варзишӣ, литсей амал мекунанд. муҳимтарин дастоварди донишгоҳ бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таърихи 9 сентябри соли 2008 оғоз ёфтани корҳои сохтмонӣ ва дар муддати 3 сол 5 августи соли 2011 пурра ва дар вазъияти тантанавӣ ба истифода супорида шудани бинои нави таълимии донишгоҳ маҳсуб мешавад, ки бо ҳарфҳои заррин дар таърихи навини донишгоҳ сабт ёфтаанд. бо мақсади дар сатҳи баланд ташкил намудани таҷрибаомӯзии истеҳсолии донишҷӯён тамоми имкониятҳо фароҳам оварда шуда, дар ин раванд донишгоҳ бо мақомотҳои иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҳифзи ҳуқуқ, идораҳои нотариалӣ, бонкҳо, сафоратхонаҳо ва корхонаву ташкилотҳои гуногун шартномаҳои ҳамкорӣ дорад. ба раванди таълиму тарбия устодони варзидаи соҳаҳои мухталиф ҷалб гардида, аз маҷмӯи 376 нафар ҳайати омӯзгорони донишгоҳро 142 нафар кормандони дорои унвон ва дараҷаҳои илмӣ дошта ташкил медиҳанд, ки 19 нафар докторони илм ва 123 нафар номзадҳои илм мебошанд. алҳол дар донишгоҳ зиёда аз 6466 донишҷӯён аз тамоми манотиқи кишвар ба таҳсил фаро гирифта шуданд. ҳамчунин донишҷӯён аз давлатҳои хориҷаи дуру наздик, Туркманистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Кореяи ҷанубӣ таҳсил мекунанд. донишҷӯёни қобилиятнок барои таҳсил ба магистратура ва аспирантураи донишгоҳ тавсия мешаванд. дар ташаккули раванди таълиму тарбия дар донишгоҳ, нашрияҳои донишгоҳии маъвои хират, маҷаллаи илмии ахбори донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон, телевизион ва радиои дохили донишгоҳӣ, театр студияи парвози истеъдод, гурӯҳи рақсии хушхиром, дастаи созии овозии ошёни меҳр, дастаи ҳозирҷавобони шӯхтаб, гурӯҳи инактус фаъолият мебаранд. дар маҷмӯаи варзишии назди донишгоҳ маҳфилу сексияҳои мухталифи варзишӣ аз қабили волейбол, футбол, теннис ва варзиши сабук амал менамоянд. осорхонаи таърихии донишгоҳ макони беҳтарин барои сайри таърихи дирӯз ва имрӯзи донишгоҳ ҳамон ба ҳисоб меравад. дар донишгоҳ барои донишҷӯён аз шаҳру ноҳияҳои дурдастомада хобгоҳ бо шароитҳои хуби фароғату таҳсил фароҳам оварда шудаанд.
донишгоҳ имрӯз бо муассисаҳои илмию таълимии ватанию хориҷӣ аз қабили Федератсияи Русия, Қирғизистон, Қазоқистон, Япония, Амрико, Финляндия, Украина, Беларусия, Хитой, Ҳиндустон ва ғайраҳо шартномаҳои ҳамкорӣ ба тасвиб расонида дар узвияти донишгоҳи Созмони ҳамкории Шанхай ва Лигаи донишгоҳии Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ҳамкории пурсамари хориҷӣ ба роҳ мондааст. алҳол донишгоҳ бо якчанд лоиҳа дар барномаи Иттиҳоди Аврупо, Erasmus Mundus ва Tempus баромад дошта, фаъолияти лоиҳаҳо ба баланд бардоштани сифати таълим равона шудаанд. то имрӯз якчанд нафар олимон ва донишҷӯёни донишгоҳ дар муассисаҳои таҳсилотӣ ва илмии хориҷӣ таҳсил ва аз курсҳои такмили ихтисосу забономӯзӣ гузаштанд. Ҳамасола дар ҳамоишҳои илмии донишгоҳ олимони варзидаи сатҳи ҷаҳонӣ ширкат меварзанд. донишҷӯёни донишгоҳ дар озмуну олимпиадаҳои илмии мухталиф иштирок намуда, пайваста ба дастовардҳои назаррас ноил мегарданд. дар раванди таҳсил дар донишгоҳи хоҷагии халқи ҷумҳурии Қазоқистон донишҷӯён дар барномаҳои таълимии Созмони Милали Муттаҳид, модели Созмони Милали Муттаҳид, ҳафтаи байналхалқии донишгоҳ, Cultural Co-Creation, Building Bridges Between Countries, фаъолияти гурӯҳи мунозиравӣ Нархоз Debate Club, форуми иқтисодӣ дар мавзӯи рушди иқтисодии давлатҳои Осиёи Марказӣ ширкат намуда ҷойҳои намоёнро сазовор гаштанд. ҳамасола навоварӣ ва ихтирооти олимон ва донишҷӯён дар озмунҳои мухталиф сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. дастаи худфаъоли зеҳнии донишгоҳ «Инактус» 5 маротиба чемпиони мусобиқаҳои миллӣ гардида, дар мусобиқаҳои байналмилалии Амстердам, Барселона, Сингапур, Лос-Анҷелес, Вашингтон иштирок намуд. дастаи ҳозирҷавобони «Шӯхтаб» борҳо дар мусобиқаҳои бонуфуз ғолибият ба даст овардааст. имрӯзҳо фаъолияти кулли самтҳои илмию таълимӣ ва тарбиявии донишгоҳ дар партави дастуру ҳидоятҳои созандаи пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба илму маориф, таҳсилоти олии касбӣ ҷараёни бомаром касб намуда, дар ин ҷода Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон қадамҳои устувор мегузорад. шиори мо тахассуси баланд, фароҳам овардани шароити мусоид барои таҳсил ва фаъолияти илмии донишҷӯён буда, дониш ҳамчун сарчашмаи саодат дар нишон ва суруди донишгоҳ барҷаста инъикос ёфтааст. донишгоҳи мо, тоҷу тахти мо, тоҷу тахти мо. زاده نوبهاری دیاری ما، مسند شادی و افتخاری ما، میفیزای خیرات آفتابی مهر، با تو رخشان رهی استواری ما. دانشگاهی ما، دانشگاهی ما. زاده نوبهاری دیاری ما، مسند شادی و افتخاری ما، میفیزای خیرات آفتابی مهر، با تو رخشان رهی استواری ما. دانشگاهی ما، دانشگاهی ما، صبحی بختی ما، صبحی بختی ما. دانشگاهی ما، دانشگاهی ما، تاج و تختی ما، تاج و تختی ما. مطلعی صفا خوش نظر تویی، با لیوای خیرت با زفر تویی، بگذن کاخ گنجی روانی ما، در رهی جاویدان با اثر تویی. دانشگاهی ما، دانشگاهی ما، صبحی بخت